ҳамагӣ 599 000 сомонӣ сехонагаи фурӯшӣ дар чорраҳаи ҷалҷам. Аз ин тараф Якум Советский, аз ин тараф казинои Саидшо ва аз ин тараф Якачинор. Хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Трезояш тарафи роҳи калонро нигоҳ мекунад. Набормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. Бисёри бад гап мезанем, рафтем. Марҳамат, худи хонаи фурӯшӣ. ҳоҷатхона, ҳаммом, ошхона, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. се хонага кардагианд бо масоҳати умумии 68 метри квадратӣ дар 14-ум ошёнаи бинои навастройка. Худи бино аз 14 ошёна иборат мебошад. Дӯстони азиз, хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир мебошад, чунки ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, бозорча ҳамаш дар наздикии хона қарор дорад. Дӯстони азиз, байни 4 минтақада ҷойгир мебошад, яъне байни 33-юм микрорайон Якум Советский, казинои Саидшо, Маладёж ниҳам мешавад ва Якачинор. Хулас минтақаи беҳтарин мебошад. Нархи хона 599 000 сомонӣ. Боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, хотир расо мекунем канали Дом TJ дар нархгузории хона умуман қуш нест. Аз мо танҳо реклама. Агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. Рақамҳо барои реклама 907 14 55 15. Дар WhatsApp ё ки Telegram муроҷиат кунед. Дом TJ, рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. То боздид барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотир расо мекунем ки Дом TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. Барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.